Ассалому алайкум дӯстон азиз. Умедвор ҳастам ки хуб ҳастем. Имрӯз як намуд планшети нави дигар овардем. Ин ҳам бо хоҳиши бачаҳо буд. Мо дафъаи гузашта як намуд планшетҳоро реклама карда будем ки каме ҳаҷмашон калонтар буд. Лекин баъзе бачаҳо занг мезаданд, мегуфтанд ки ака камтар планшетҳои хурд надорӣ. Инчунин бо баъзеҳо занг задан гуфтанд ки мо барои фарзандон равон кардани ҳастему, лекин ин планшетҳо каме калон неудобна аст. мо ҳамаи ин хоҳиши бачаҳоро ба назар гирифта боз як намуди дигараш овардем, планшетҳои каме хурдтар. Дар даст бениҳоят удобна меистад. мебинед чӣ хеле як намуди зебо дорад. хуб биёед акнун дар бораи ман кӯтоҳ барои шумо маълумот медиҳам. Дар комплектатсияш чӣ дорад, дар ин чӣ функсияҳо дорад. касоне ки бачаҳое ки Honor-ро интизор будед, на як партия Honor овардем, Honor X8. нархаш каме арзон аст, 14500 рубл шудагӣ. агар дар бораи ин маълумот гирифтанӣ бошед, касе маълумот дорад, силкашро дар описанӣ мемурам, дароед тамошо кунед ва бачаҳое ки жда доштанд метавонед ки харидорӣ кунед. хуб, мо акнун сар мекунем. дӯстон азиз, биёед аввал комплектатсияшро бинем. дар коробкааш ина худи планшет, намудаш чӣ хел зебо, инчунин 5G аст. ҷои симкарташ дар пушташ аст. нағз аҳамият диҳед ки мисли баъзеҳо бо қаҳр планшетро гирифта наоед офис ки шумо дурӯғ гуфтину ин симкарта надорад. чунин ҳолатҳо буд. яъне пушти ин планшетро мекушем. дар ин ҷо ду ҷой барои симкарта ва инчунин як ҷой барои флешкартаам дорад ки то 32 гигабайта мондан мумкин аст. лекин фикр мекунам ки барои ин флешкартаам лозим нест, чун памяти худи планшет 256 гигабайт, оперативни памят бошад 8 гигабайт аст. дар ин ҷо ламинат дар рӯи экран дорад ва як чихоли хело зебо дорад ки ин тавр бо метавонед қат карда ҳамчун держател истифода кунед ҳангоми тамошои ягон видео. ва як тӯҳфаи хуб ҳам дорад. дар ин ҷо наушники беспроводной. чӣ хеле дидед, дар дохилаш боз якчанд чизҳои дигар дорад ки ин албатта харидорро хурсанд мекунад. переходник дорад барои гирифтани баъзе файлҳо тариқи USB флеш карта аз жостик диск ё ин ки аз телефонатон метавонед ки яъне ин тавр пайваст карда гиред. хай боз як зарядник доштааст. дар дохилаш якчанд бозиҳо аллакай ҳаст. ман бозиро он қадар дӯст намедорам, лекин барои санҷиш камтарак бозӣ кардам. ина чӣ хеле мебинед, дар бозиам хуб аст, шах нашуд, чунки оперативкааш 8 гигабайт аст. ман фикр мекунам ки набояд ки дар бозӣ шах шавад. батареяш 4000 мАч аст. барои навиштан, барои баъзе корҳоро кардан ҳам, масалан донишҷӯҳо, талабаҳо гирифтанӣ бошанд, бениҳоят чизи удобна, хуб аст. боз дар ин ҷо чӣ хеле қайд кардам, Honor ҳам дорем. Honor 8X хоҳишмандон зиёд буданд. нархаш 14500 рубл. касоне ки нархҳои дигар телефонҳоро диданӣ бошанд, силки телеграм группаи алабумро дар описани видео мемонам. ҳамон ҷо дароед нархҳои дигар телефонҳоро метавонед ки аз ҳамон ҷо бинед. хуб дӯстон азиз, худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. то видеоҳои оянда, хайр.